ҳамин группаи исмат чанд касе набоше очаи ҳамата бигом. Фаҳмиде модар тона бигом. ҳамин группаи исмат чанд касе ки набоше. ин ҳамин бачаҳои ғариб шумо дар як падарка очаҷони ҳамата бигом. ҳам ай исмата ҳам ай шуморо ки қатиш ҳамкорӣ доре. Она тона бигом қатиа масхарае кадаги то нахуд дуора масхара кини бимуре кофиро бадбахто билад. Сука як бори дига очаи ҳамата бигом. вақте ки гапи мерава баъдан насиҳати ӯ қориро мемонем ки дар насиҳат чӣ мегаву масхара кардан дар дину дар сухани аллоҳу дар номи аллоҳ имена масхара кардан ба Аллоҳ масхарагӣ мекунӣ, ба оёти Аллоҳ масхарагӣ мекунӣ, ба Расулуллоҳ масхарагӣ мекунӣ саллаллоҳу алайҳи ва саллам. вопрос дар куҷои гапҳои и номи аллоҳа ё ки суханои пайғамбара ё ки ягон сурае дар куҷош як бори дига гӯш кине биковем биёвайна дар куҷош Yo'g'i g'aribu g'indig'oz g'aribu Amerika yo'g'and g'indig'oz g'indig'i g'arib g'od g'inda нест бародарои хе чиз ай паша фил насозен албатта ай бародара ҳамамон мусулмонем бародарам мусулмонай шумо хесен ҳукми кофир доденида ки бира ай сарака мусулмон шав чӣ гуфтесен шумо худтон як бор фикр мекунед бародарам ассалому алайкум хуш омадем ба канали Исим Шарипов ман ҳастам бо шумо Муҳаммад Шарипов ва и бародар Исмати Ислом аз канали Ҳамнафас ва мавзӯе ки имрӯза дар бораш гап мезанем коре ҳастае ки уже исмата дар байни одамо аз тарафи бад нишон додестай ва бисёр одамо ҳатто дар ай сабаби ҳамин кор таъқирам кардесиян ша угражатам кардесиян яъне ки мегзарем сари масъала ки гап дар бораи чия бози ман як видеоро шумода нишон медиҳам ки аввал шумо видеоро тамошо кунед баъд ман мегӯям ки видеоро чӣ гуна кардан яъне ки изначалан видеои немхелиае. Салом дӯстони азиз, ман имрӯз баҳри шумо як чанд комментария мехонам ку дар видеои гузаштаи ман ку чӣ навишта боша. Яке аз дига навишта ки акаи Исмат якта дуо бите мо дар Америка ғарибем. Ман англиси дуо бикум брат мега ки мо дар Америка мега якта дуои барои ғарибо бите мега мо дар ҳами Америка мега як дуои англиси бите мега. Малиш дуо мекунем. Yo'g'i g'aribu g'indig'oz g'aribu Amerika yo'g'and g'indig'oz g'indig'i g'arib g'od g'inda. Тамом. Ҳама кора ҳалай ғарибо фақат ба пеш ю ғарибу. Окей. мехонем дигаша ана ки видео мешава ине хеле дар ҳами Америка мега як дуои англиси бите мега малиш дуо мекунем. Yo'g'i g'aribu g'indig'oz g'aribu Amerika g'arib g'od با الله مسخرگی میکنی، با آیات الله مسخرگی میکنی، با رسول الله مسخرگی میکنی صلی الله علیه و سلم، با شاعر اسلام تو مسخرگی و ساتیری میکنی. بالله و آیاته و رسوله کنتم تستهزئون لا تعتذروا واضح نکنید قد کفرتم بعد از ایمانت کافر شدی. барои чӣ ман видеоро худам тоқа сабт намекунам барои оне ки шумо нагӯед ки таи худ гап гуфтесию ӯ одам чӣ мақсад дошт чӣ ният дошт ӯ худаш медонад ба ҳамин хотир Исмат дар ҷай ман Исмат ҳозир пеш аз суханои худ ма гуфтан ман якда савол дош метиҳам Исмат яъне ки видеое ки ҳозир худ дидӣ мақсади асосии ҳамин видеоро снимат кардан дар чӣ буд хабар одамо худ дар комментар чӣ кадан одамо дар комментар навистан ки ҳамихай чиз мара дар видеот бихун и хеле бисёр буд ба забони хеле бихун хай гуфт гапои худат хай маъқулай гуфт фаҳмидам ту хондай туда саволи дигар оё ту дар ҳамун ҷа дуо додагӣ не чӣ кор кардагӣ суханое ки ту гуфтагӣ чӣ сухане ҳамҷа метавонӣ ту бигӯям калимаҳое ки ту номбар кардагӣ чӣ гуфтагӣ ман худам ростига намедонам чӣ ҳамихай пеши худам ҳамин чӣ хел омад чӣ кардам гуфтам мехе ва ё чӣ хеле ки шӯхӣ мекунам чӣ қатъи ман қатъи ҳамон қадри гап задагам дар ҳамон хай комментар ҷавоб хондагӣ ту ба кадом лавзе ман ба кадом лавзе намедонам худам короче ягон лавз несте не бале
ира одаме камтар ақл дошта боша, агар камтар савод дошта боша, агар бале и ягон лавз нестай. Исмат тоест ки дуо додагӣ нестай. Вад ягон лавзам дар иҷа нестай. А то што ки баъдан ира чикор кардан, ира меган бародаро фитна андохтан, ҷанг андохтан дар байни одамо ва сабаби одаме ки ин кора мекуна танҳо як чизай, лични бадбинии худаш нисбати именно ҳамин шахсият. Просто бадбинии шахсияти худаш ва очернит кардани одам ба ҳисоб меравад. Шумо нигоҳ кунед ки дар давоми ҳамин запис шумо тамошо кунед ки дар давоми ҳамин запис як одами дигара мондагиянд ки ӯ насиҳат кардаиста нисбати одамое ки мақсад масхара мекунанд. Не ки дар иҷа вопрос ба миён меяд ки дар куҷо масхара буд ва ё ин ки дар куҷо номи Аллоҳ гирифта шудагӣ буд ё ки дар куҷо сура, яъне ки сураи дуо хондагӣ буд, дар куҷош? Ёғи ғарибу ғиндағос ғарибу Америка ёғанд ғиндағос ғиндағи ғариб ғод ғинда. Тамом. Шумо ҳамеро як бор дига гӯш кунед ки дар куҷои ҳамин қисми ягон сура ё ки порча ягон сура ё ки номи Аллоҳ гирифтаги ё ки номи ягон пайғамбар гирифтаги дар ягон ҷош нест. И просто набор слофае ки ягон чӣ маъно надора, ягон чӣ обозначат намекуна. Фитна надозем бародаро ба хотири ки лични бадани худтон ё ки ба хотири хайпават кардантон. Бале бисёр одамон мехоҳанд ки дар номи хайп кунанд. Исмати ислом мисол и қадар одамо мухлисшанд, тамошош мекунанд, чӣ мекунанд? Вақте ки мебинанд ки мисол як кори типа шармандагӣ шуда ё ки ягон кори дига шуда, уро ҳам одам тамошо мекунад. А одаме ки ӯ кора мебарора, естественно уда вигнае ки ӯ подписчик мегирад. Ва одаме ки мисли ки инами ту ки ами видеоро кардагӣ партофтагӣ, аввалан ки барои оне ки ти гап мезанӣ, ту бояд худат ба савод бошӣ. Бесаводӣ тура чӣ тасдиқ мекуна ки ба фикрам худаш биё кадоме ами SMS аму видео қайдагӣ партофтагӣ нарисонае ки бояд мо буфаҳмем ки маънои калимаҳои ҳамин чие. То ест ки ӯ ба худшон фикр кардан ки специална ягон чӣ сухани безеб ягон чиз дига ба дига лавз гуфтеса. Маънои калимаҳои ҳич нест. Дар оҷа ягон калимае несте ки дар ягон лавз туғри бигирад. И просто инем набор слофае ки айданаш буромадагӣ ин калимаҳо ҳич нест. Ӯ калимаҳо дар ягон лавз тааллуқ надорад. Ӯ ягон маъно надорад. Ва муроҷиат ба бародарое ки тамошо мекунанд, ҳақорат мекунанд, тамошо кунед ки чӣ гуна ҳақорат мекунанд. ҳамин группаи Исмат чанд касе набоше очаи ҳамата бугон. Фаҳмиде модартона бугон. ҳамин группаи Исмат чанд касе ки набоше. ин ҳамин бачаҳои ғариб шумо дар як падарка очаҷони ҳамата бугон. ҳам ай Исмата ҳам ай шуморо ки қатиш ҳамкорӣ доре. Она тона бугон қатиш масхара кадаги то наход дуоро масхара кини бумре кофиро бадбахто билад. Сука. Як бор дига очаи ҳамата бугон. Бародаро шумо худтона гунаҳгор накунед. Вақте ки шумо салоҳа як мавзӯъро мебинед, мисол мегирем Исмати ислом дина мазоқ кард гуфта, шумо автоматически ҳамун кор анализ нокарда одама шумбинӣ мекунед, бадбинӣ мекунед, медорои ҳақорат менависед, худтона гунаҳгор мекунед. Анализ нокарда ма чиро дар назар дорам ки вақте шумо салоҳаро мебинед, таъм Исмат ҳамун хонда камро, баъд далчи мерен ки ӯ қорияй мисол вай кардеста насиҳат кардеста далчи одамоеро ки мисол масхара мекунанд. Шумо уже ҳар замира саваккупност якҷоя ҷамъ карда ҳамин бахтон тасаввур мекунед ки и мазоқ кардага. Но дар асл и хел нестай ку бародаро. Ягон мазоқ нестай дар иҷа. Ира фитна мегӯянд ки одам специально дидау дониста ҳамаро ҷамъ мекуна. Хмунда як гап ҳастае ку дар байни тоҷикои худмон ки бугузӣ мегӯянд та рид. Анамиҷа имена анаме кор шудагия. Ва як чиз дига дар иҷа ба миён меояд ки ту одаме ки ҳамин кора карди, хорошо ту умни, чхеле кира масхара мекунед и малоумни, и камақл, ту бисёр ақл, ту доно. Оё одаме ки камақлай кардагӣ боша, агар ба гуфти ту доно, ту чӣ хели доно ки ту разбираться накарди ки дар ҳамҷо ягон сура нест. Ва агари ба гуфти одаме камақл боша, байда шарт буд ки камақл боша, агар ба фикри ту значит и нохос шудагӣ буд. Шарт набуд ки и хел кори тура кардан. Не ки болои ида ҳам. Ман фикр мекунам ки уровни и ай уровни фаҳмиш ту баландай. Барое ки и медона ки дин чия, дар кадом ҳолат шӯхӣ кунад, дар кадом ҳолат шӯхӣ накунад. Фаҳмидӣ? Ва ҳамаи чӣ именно дар мақсад вобастагӣ мекунад. Мақсади чӣ буд? Ниятиш чӣ буд? Ту ҳозир мехезӣ кори хайр дар худат савоб меёра. Ту кори хайр та агар ба мақсади худнишонтӣ равӣ кунӣ, нияти ту ҳамон мешава, ӯ хайр ту хайр нест. Чӣ хеле ки ту кори кардасӣ ба мақсади худнишонтӣ, одама пас задасӣ, ту уже гунаҳгорӣ. Нияти именно мақсади нияти ки доштак ба мақсади ба нияти
пас задани дини ислом набуд ёки масхара кардани сура набуд, масхара кардани сухани Аллоҳ набуд. Но шумо ҳамин рамхе тол дуда бироварден дар байни халқ. мо мегӯм то что ки шумо имена нагор кардастед ки вақте ки гапи мерава баъдан насиҳати ӯ қорира мемонед ки дар насиҳат чӣ мегаву масхара кардан дар дин, дар сухани Аллоҳ, дар номи Аллоҳ имена масхара кардан. با الله مسخرگی میکنی؟ با آیات الله مسخرگی میکنی؟ вопрос дар куҷои гапои и номи Аллоҳ ёки суханои пайғамбара ёки ягон сура дар куҷош як бори дига гӯш кине биковем биёвайна дар куҷош ёғи ғарибу ғиндғоз ғарибу Америка ёғанд ғиндғоз ғиндғи ғариб ғод ғинда нест бародарои хеч чиз ай паша фил насозен. албатта ай бародара ҳамамон мусулмонем, бародарам мусулмонай. шумо хесен ҳукми кофир доденида ки бирай сарака мусулмон шав. Чӣ гуфтесен шумо худтон як бор фикр мекунед? Ягон чӣ гуфтанӣ боше агар дар охир бигӯ ман гап мабаҳс кардам. дӯстони азиз, ана чӣ хеле ки шумо дар Instagram, дар YouTube мебинед ки о меги Исмат меги и хеле дуо додай, и хеле чӣ кадай меги, ана мегинда видеоро тамошо мекунед, баъд дар охири ҳам видео як ана мусафед чӣ кадасе гап хаз задасе ки ти хеле ту хеле аввал видео дига чи, аввал видео чанд сол пеша, аввал видео барои ман нест. Дар уҷа ман мисол гап бай ҳамун чира вақте ки ман хай комментарро мехонам, ман комментарро мехонам. дар уҷа мисол гап ман ҳам ба гапои ҳамун ҷавоб метунам. мисол гап бар ҳаму чӣ хати англис хати гуво ки англисе ҳамун хеле англиси чӣ хеле мефурам гап мезанам ҳам хеле чӣ мекунам да и хеле дар уҷа ягон сура неста, ягон номи Аллоҳ чӣ кадаги нестам, гирифтаги нестам. ана ман худам медонам ки мисол гап ана ислом чию ана چی برای همون قدر انا هر چی نکنین یا چیز خوش بفهمین خیلی ما هم خیلی الحمدلله خیلی مسلمانم خیلی هر یک چی نکنین انا فکرتون اویدی همین ویدیو حتما در کامنتر بنویسین انا هر خیلی گپ چی دا کنه من خودم میدونم که مثال گپ وقتی که نام الله میگیری مذاق میکنی این علاقه گناهگار میشی همو چی میشی کافر میشی. بله ما در اونجا من نام الله چی کداگی نیستم خیلی گرفتگی نیستم یگون سوره خوندگی نیستم من پروسه با انگلیسی گپ زدگیم تمام هیچ یگون چی نیستم. ва ҳамҷош ҳам дуруст гуфта ки ман мехоҳам як бор дига бо пурратар хушрӯтар фаҳмонам. гуфт ки ӯ видеое ки мусафед мондагия гуфт чӣ хеле ки Исмат гуфт ай дига видеои кӯҳнай мақсадеш чие ки ҳаму дар давоми видеои Исмат чӣ хеле ки монтаж карда видеои насиҳата мондагиян ки сухани тоест ки ислома пас назан сухани Аллоҳа масхара нак гуфта номи Аллоҳа масхара нак яъне ки мақсад ки ӯ видео фрагмент як чизи дигае ки просто ӯ як амри маъруф ай иша агар бисёр одам бояд бифаҳмад просто амри маъруф ай ҳамуро порчара брида дар давоми мондагиян и психологист ки дар тамошобин чӣ хел таъсир мерасонад. тамошобин фикр мекунад ки ҳаму одам именно ҳами суханҳоро барои ҳами Исмат гуфтагиай ва ҳами видеои Исмата дидаву ҳами хел ҳатфе додагиай. агар ҳаму одам ҳами видеои Исмата нишон медодӣ ӯ одам басавод буд месуд гӯш мекард мегуфт ки дар иҷа номи Аллоҳ вообще гирифтагӣ нест ва ягон сура ҳам нест дар иҷа. и одам шумо чӣ дар одам часпиден мегуфт. раҳмат бародаро барои фаҳмидан. ман фикр мекунам бародаро ки агар ягон ҷо леви агар ягон кас ҳамихе ҳавои ная тамошо накуна одамоне ки дар канали ман ҳастанд ӯ баақлан мефаҳманд ай хелчи ман фикр мекунам ки нест дар канали ман одаме ки нафаҳманд и хеле беҳуда хай подписация накардагиан ва ё хай мефаҳманд ки чӣ хел видео мекунӣ барои ҳамон қадар подписация кардагиан. дӯстони азиз ҳар чиза бовар накунед ана ҳамаи мо шумо мусулмонем ана и хеле гапои ҳар чи назанем и хай медонам ки ки хай кардагия видеоро монтаж дар як канал пафтагия ба вай канал чӣ кардагия и хеле мисол то ҳамиқа вақта ма چی میخوندم کامنتر میخوندم تا وقت هم خیلی ویدیو با هم مانند هم بود واسه یک بار نمیگفتن که نمیخلی بچه خیلی اگه حوزی اگه میدونن که چیکار کنن برای هم قدر هم خیلی چیکار دستند. اینجا باردارو لیچنی پرابلمای لیچنی شخصیایی که همون آدم ایمنا بعد به نسبت همین آدم داره اسپیشال یعنی فهمیدی اچرنیت کردن میشه تمام. برای همین وقتی که اگه اینفورماسیون رو شما میگن شما اول خودتون نظریه رو نگاه نکنید، صلاح رو نگاه نکنید آدم چی میگه. شما خودتون
аввал як бор аҳамият диҳед дар морди чӣ гапай чӣ рафтистай. Хай ман фикр мекунам бародаро фаҳмидин. И хеле чӣ бигӯм, и хеле вақте ягон чиза чӣ мекунам ку тамошо мекунам, сразу бор мекунам. Ай хеле бор сразу бор накунӣ ку мисол як чизи хуб бифаҳмӣ, баъд мисол баъд дар нисбаташ ягон куркӣ мешава. Пурра агар бифаҳмӣ ки дар ҳақиқатан ҳама хе ҳаминҷоша аҳамият дорад ки ҳамун одаме ки дар ту сообщение пардохт дар поин шунавистай ки мо бояд перевод кунем суханҳоеро чӣ гуфтаистай. Яъне ки ай чӣ фаҳмида мешавад. Вақте ки одам ҳамира названиш ҳам хемон ки исмати ислом дина масхара кардистай, уже у одам нафаҳмид ҳамун калимаҳое ки ту гуфтагӣ намедонад чӣ ай калимо. Ва автоматически вақте ки дар названия менависа ки ту гӯё ки ислома пас задаси масхара кардаси, фикр мекунад ки ҳамун суханҳое ки ту гуфтаист ку ту дидаву дониста ба дигар лавз пас зести реална. Тамошобин ҳамаи хеле фикр мекунад. Барои ҳамаи фитна надозен. Бародари просто фитна специално кадаги и калимаҳо и бигирем перевод кунем. И калимаҳо вуҷуд надорад, нест ягон калима, и ягон маъно надорад ҷумлаҳои. Бо ина ана як видеоро медиро хай тамошо мекунӣ. Аввалаш ман хай маям гапа задисам, баъд номи видеода ана исмати ислом чӣ кардах мазоқ кард мега ихохе, баъд ҳамҷа видео мая ба як видео мусафида чӣ кардагада то ки ту ҳамуро гуфтагӣ. Ака ҳама мега ки бовар кунан ки амхе. Ман мисолга ман худам алҳамдулиллах мусулмонам, хеле коро ман намекунам якмаш, ман чизоро мефаҳмам медонам. Ана як чиз аввал хушрӯ фикр кунем бидонем ҳама чиз туғри бифаҳмем ба ана одамое ки ҳастан маро мефаҳманд. ҳазор раҳмати калом ба пеш. Ана фақат хеле гапо ҳеҷ ягон кори безеб накардам. Ман фикр мекунам ягон кори безеб. Ҳама дар хайр бародаро, раҳмат барои фаҳмиданатон. Видео нама интизор бошед.